که با نامت جهان آغاز شد، دفتر ما هم به نامت باز شد. دفتری که از نام تو زیور گرفت، کار آن از چرخ بالاتر گرفت. با نام خدای مهربان سلام، برنامه نوبتی کتابخوان است و امروز باز در یک برنامه دیگر در خدمت شما قرار داریم و مهمان امروزه ما همون که شما درخواست کردید با ما نوشتید سید مراد دولتوف، استادی ساحه تجارت و یک شخصی شناخته، یعنی اکثر شما اون کس رو میشناسید، در مهمانی حضور دارن و برنامه خیلی خوش اومده. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید. خب یکی مسئولتون بگید که این شب روزا چه حال و احوال دارید و زندگی رو چگونه پس می‌برید؟ الحمدلله ناز من در تمام دنیا درس می‌دهم. کار من همین است، درباره بیزنس درس دادن در تمام دنیا می‌گردیم. به نزدیکی با اینترویو امریکا دعوت کرده هستند، تلکانال فوکس. ممکن که ماه آینده اونجا روم. کارها زمین خیلی دو سه تا کتاب نو نوشته استودیم. یک 3-4 سال باز است که تمام کردگی و وقت نرسیده استاد است، چون که کارهای ما بهت بسیارن. فکر می‌کنید که چرا تاجران ما، سرمایه‌داران ما و آنهایی که با بیزنس مشغولن کمتر به کتاب و مطالعه توجه دارن و آنهایی که ما نزدشان بودیم یا چی منصب دار هستند چی تاجر هستند با این ساحه هم مبلغ گذاری نمیکنن و حتی تاجری که کتاب و مطالعه رو یک چیز بیهوده میدونن. نظر شما با این گونه افراد چی است؟ تاجر دیگه هست، در حقیقت بیزنسمن دیگه هست. بیزنسمن و سیستم میسازد و کمپانی میسازد و البته کتابخانه است. تاجر این سوداگرای اینجا گرفته ایشون فروخته گشتن میگرد و تا همون مدتی که کنکورنس کم باشد، تا همون مدتی که مثال در جای اول پول باشد، همون مدت به بیزنسش پیش میرد. من مثال اگر که گویم در تاجیکستان کدوم آدم بیزنسش ناز میرد؟ همون آدمی که پولش بسیارتر باشد. حاضر به میخیل نه که انا بین 1 سال 2 سال 3 سال 5 سال دیگه سر میشد، پول اوج رول بازی نمیکند، اوج سیستم کار میکند. مقصد پول اوج در درجه دوم به میافتد، درجه دوم به. حاضر مثال بچه‌ای هست که فهمش دارد، حرکت دارد، نه که و مبلغ ندارد، ریسورس ندارد برای بیزنس خوب ساختن. با برای همون تاجرها کارشون پیشرفته استاد است. یک 5 ساله 10 ساله به این تماما دیگه میشد. حساب چی ما اینا دیدیم در دیگه دولت‌ها در حیات میدونیم که اوج پول دوم درجه به میاد، جو یکم به میاد، سیستم منیج. در سرنوشت تشکل شخصیت خودتون چی نقد داشت؟ از خوردیم من بسیار کتاب خواندگی. اگر که ما درباره کتاب گویم، من شخصیت من از همه حسابی که همین از خود خوردیم ممکن که از 4 حصه همین بیبلیوتک مکتب من خواندگی باشم. من بسیار کتاب میخوندم، از خود همین خورده برای همه من به یاردم کرد. من کلاسیکای خودم میخوندم، کلاسیکای دیگه دولت میخوندم، ماکسیم گورکی، تالستوی، دیگر و میخوندم، فریدریش نیچه، دیگر و من بسیار لیتراتور دنیای بسیار خوندگی. اصلا لیتراتوری که مثال گیم جهت شخصیت آدم به سخت فایده میکند. هست لیتراتوری که برای شخصیت نوشته شده است، هست کتابی که مثال برای یک موضوع نوشته شده باشه، ممکن یک موضوع مارکتینگ یا یک موضوع انجینری یا یک موضوع دکتری و دیگه. لیکن من بسیارتر برای شخصیت بسیار خوندگی. ایمنا علمای دنیای به چه خلاص آمدید که باید کتاب بنویسید؟ چی شما را مثلا مجبور کرد، مخصوصا برای تاجیکستان که بسیار مردم رو با کتاب نمی آوردن و فضا خیلی اون وقت شما شروع کردید به کتابخوانی به این حد کتاب تبلیغ نمیشد. چرا شما فکر کردید که در برابر تجارت کردن باید کتاب بنویسید و مردم رو راه نشون بدید؟ از کجا این ایده در سرتون اومد؟ من از سال 2009 است که اومده تاجیکستان، ما درس داده کتاب پیشبری کردم، مردم کتاب خواندنش یاد داده استادم. از 2009 سالی که 2009 ما اومدگم میزنم، آدما میگفتن که همه کتابخانه چی شد، تو یک چیلوش یک کار دیگه یادتی، یک کار دیگه نشانتی. من نظم میدونستم که من از بالای کتاب خواندن و علم آموختن حیات خودم که دیگر کردم، نظم میفهمیدم که همه مردم تاجیک با من و شما پول دادن زندگیش دیگه کردن نمیتونیم. همه مردم تاجیک با میلیون جای کار ساختن هم قیمتره. نه که اگر که ما فکرانش دیگه کنیم، ذهنش دیگر کنیم و خودش به جای کار ساخته رفتن میگرد، همه کس وطن تستتر آباد کردن میشه. بعد کدوم جمعیت به آسان زندگی کردن؟ همون جمعیتی که وای علمش بلنده، جمعیتی که خودش اداره میکند، جمعیتی که فهمش دارد. همین دولت آباد این نشونه اکونومیک بقوت است، نشونه اقتصادیات بقوت، اقتصادیات بلند این نشونه بیزنس بقوت، کارخانه های بقوت، کارپوراسیون های بقوت. بیزنس بقوت این نشونه کادر بقوت است، متخصص های بقوت. اما متخصص بقوت میبرد از مردم با علم، با فرهنگ. فهمیدید؟ تاجیکای ما با علم با فرهنگش است، نه که یکتا. این خیلی مسئله نیست.
ҷаҳон мисол нигоҳ мекунем масалан китобҳои зиёди мотиватсионӣ ангезишӣ зиёд ҳастанд ба мисли Роберт Киосаки шумо дар суҳбатотон ҳам мегӯед Бодо Шефер ва даҳҳо шахсиятҳои маъруфи дунё китобҳои онҳо дар воқеиятҳои зиндагии худшон навишта шуданд дар кишварҳои худшон навишта шуданд ҳамин китобҳое ки шумо менависед тавсия мекунед ба ҳамин аҳволе ки мардум доранд дар Тоҷикистон то куҷо ба воқеияти иқтисоди мо ба воқеияти системаи ба воқеияти мардуми мо созгор ҳастанд. ҳозир мегам ҳозир китобе ки шумо гуфтед вам хондан дар кор во зарур бале не ки ваё навистагишон 50 сол пеш вай китобона 30 сол пеш 50 сол пеш навистагӣ як дуюмаш ки барои менталитети ваё ҳаме вай мардуми мо истифода бурдан наметавонад мумкин ки 1% халқи мо хонда ва истифода мекунад серавно барои вай хонданаш дар кор а китобҳои мо чӣ фарқе дорад он китобҳо вақте ки китобҳои мо мехонад ҳамин ман имрӯз хон ҳаёташ ба пага уже истифода мебарад дута доказательства шай китобҳои мо якумаш чӣ якумаш ки ҳамин ҳозир хонд ҳамин имрӯз хонд як ҳафта пас результаташ мебинад ё ки як маҳ пас ё ду маҳ пас уже фикронаш дига шуда ҳаёташ ба ҳава ҷорӣ мекунад ин якум характераш дига мешавад фаҳмишаш дига мешавад нуқтаи нигоҳаш дига мешавад зиндагиш осонтар мешавад аз дарун осонтар зиндагӣ мекунад дуюм ин фарқияташ ки ҳамин сифр ба даромадаш ба сразу вилят мекунад сразу даволанаш филм мекунад ҳамин китобҳои ман люботаше ки одам хонад люботи ҳамин китобҳое ки мисол 22 китоб ман навистагӣ 16таш дар дасти мардум ҳаст ҳар хел забоно қатъи 9 забон 10 забон тарҷума шуда ҳастанд любо одаме ки ин китоба хонд тут ҷа як маҳ пас ё як ҳафта пас вай мебинад уже натиҷаша ҳаёташ мебинад барномаи бисёр китобхонҳо китобнависо китобдӯсторо тамошо кунед шумо сафарҳо зиёд доред бо кори зиёд бандед бо тиҷорат ҳам машғул ҳастед ва дарсҳои зиёд мегузаред чӣ гуна фурсат ёфтед ки ин 22 китобро навиштед чӣ гуна вақти худро тақсим кардед дар ин ҷаҳон китоб навистанам дар кор кироми 22 та 28 нақша дод ки 28 китоб нависед 50 та чӣ қадр фурсат мебуд барои навиштан ин хел не ки нақша буд ин хел не вақте ки ман ҳаёт ба карда таҷрибам бисёр шудан гирифт ман хостам ки ин чизҳоро монам ки насли оянда ина омӯзад чунки ман ҳар рӯз мумкин 50 100 1000 кас қатъи вохӯрдан метавонам лекин миллион қатъи не а китоб метавонад вале шумо гуфтед ки баъзе китобҳо 50 сол пеш навиштанд масалан китобҳои ангезишӣ шумо фикр мекунед баъди 50 сол ҳам китобҳои шуморо хонанд кор медиҳад ё не сол пас кор медиҳад яъне система ивоз мешавад система иқтисодӣ ивоз мешавад ҷомеаҳо ивоз мешавад мумкин мо як низоми дигар зиндагӣ мекунем фарқияти китобҳои ман ин ҳамин ба мана шумо ҳозирам мехонед ки мисол гӯем Носири Хисрав ҳозирам мехонед Хайём ҳозирам мехонед Мавлоно ачиба ки ман китоб нависам ман фикр карда баромадам як китоби навистанам дар кор аст ки дар тамоми мурури замон ҳамон чӣ лозимӣ бошад барои ҳамон агар ҳамин китоби Мавлоно бинед ё китобҳои ман ҳамин Саъдии Гулистон ва ё дарунаш ба мағзи ҳамин китобҳо як фалсафае дорад ки ранги ҳамин ришта асрои аз қати гузашта рафта меяд ранги аррапушти оису китоб ҳамин хел навистан дар кор аст ки асру замон хати ҳавай кӯҳна нашавад фикронаи инсон ба навистан шуд шахсияти одам ба агар ки ман нависам дар бораи либос дар бораи компютер дар бораи стол дар бораи дизайн вай кӯҳна мешавад се китоби шуморо аз сар то охирша хондам кӯдаки нобиғаи ман ва пул ва чӣ гуна дар Тоҷикистон сармоягузорӣ мешавад кард сарватманд дар Тоҷикистон ҳозир шумо аз гуфтед ки аз кӯдакӣ адабиёти худамонам хондед ҷо аз адабиёти худамон суҳбат мекунед ва имрӯз дар ин суҳбат ҳам номи Носири Хисрав ва ҳофиз Мавлоно дигарро гирифтед вале чаро дар ин китобҳои шумо аз ин адабиёт камтар иқтибос аст вале аз адабиёти ғарб аз андешаи ғарб зиёдтар чун ё адабиёти мо заиф аст оно қайбан чӣ аст ба фикри шумо не ин фикр хато аст адабиёти мо дар мардуми мо уже зеҳнаш ба шиштагӣ аст кадом як тоҷика гап назанад савол натид чуноне ки шоир гуфтааст гуфта гап задан мегирад фикри худаш фикр кардан наметавонад фикраш зеҳнаш кунд бастагӣ ҳамин сухан гӯед ага сразу чӣ хеле ки шоир гуфтааст ха ин фикри шоир а фикри ту чӣ фикри чӣ гӯем намедонад уже чӣ гап занад барои ҳамон ман медонистам ки дар адабиёти мо ин чизҳо уже ҳаст халқи мо фарҳанга нағз мефаҳмад нағз медонад чунки ки тамоми ҷо ба мо фахр мекунем аз пушти шоиро мо аз пушти нависандагон мо фахр наметонем кунем аз пушти изобретатело мо чандта ихтироъкор дорем чандта инженер дорем нест ягон кас нест чи ба аз худи хурди мо аз худи кӯдаки мо аз мактаби миёна сар карда мо мисол мо доимо мебинем суратҳои шоиро мо доимо мебинем суратҳои классико мо воё меомӯзем не ки дар баробари ино ман гумон мекунам ки анамин илмҳои риёзӣ илмҳое ки имрӯза ҳаёт ба дигаргунӣ мебиёрад ва яҳо зарур аст ман метавонам ки ҳамин достони Фирдавсия наизуст аз ёд кунамам ки не ки ҳаёти ман ба таъсираш кам мерасад
диққат кунед гапа гӯш кунед. Ман бисёр одамҳо дидагӣ, бисёр олимоҳо дидагӣ. Ман медонам ки наизуст ҳамин Умар Хайём ман 1000 рубл язд кардам мактаби миёнаба. Не ки ҳаёт ба вай истифода кардан кам шумо ба лозим мешавад. Фақат дар бораи адабиёту дар бораи сухан истифода мебаред. Не ки ҳаёт ба 90% ҳамин чи ба ҳамуна банд шуда як тарафа қапида рафтагӣ. Мо ба ҳар душа қапем. Ман намегӯям ки адабиёт мо ба ёрдам мекунад. Вай ёрдам мекунад ҳамун вақт ба ки вай кадом ҷиҳати шумо ба ёрдам мекунад. Фалсафаи ҳаётатонро бақувват мекунад. Не ки ҳунар намеомӯзад. ҳунари ҳамимрӯза намеомӯзад. ҳикояҳои Саъдӣ ба мо ҳунар намеомӯзад. Гапак диққат кардед, гӯш кунед. ҳамин ҳикояи Саъдӣ ҳамин тоҷик бисёраш хондагиа. Чӣ ба бисёраш марди кора? Мутахассиси бақуввата намеёбед? Чӣ ба? Ин айби адабиёт аст. Ин айби адабиёт нест. Айбе ки як тарафаш ҳаст, дигараш нест. Як поча қат истодан қинда. ҳар душ буданаш дар кор, ҳар душ буданаш дар кор. Ин мазмуни гапи ман оне нест ки шумо вай истифода накунед ва нахунед. Не, дар баробари ин чизҳо мо бояд чӣ чиз омӯзем? Чӣ хел гесуа сохтана, чӣ хел иқтисодотро бурдана, чӣ хел мисол технология ёд гирифт, чӣ хел инноватсия сохтана. Ҳар душа баробар бурдан дар кор. Соли охир ба мардум аз китобхонӣ дур шуд. ҳозир ин барномае ки шумо карда истодед, ин беҳад зарура. Мо бояд ки халон беҳад ётем. Не ки фикронаи нуқтаи нигоҳи ман дар чӣ аст? Мо бояд чӣ хеле ки ҳурмат мекунем дар баробари адабиёту классику қадр мекунем, мо бояд ки илми технологию, илми риёзии имрӯза ҳамон хел қадр кунем. Фикр мекунед дигар тоҷиро чаро мисли шумо фикр намекунанд, китоб наменависанд, маблағгузорӣ намекунанд, китоб нашр намекунанд? Ин савола саволи дигар ин ки шумо дар баробари китобҳои ки худатон менависед иқдом накардед ки китобҳои ҷолиби дигарро аз нависандаҳо, романҳо, оное ки дар 3 соли охир нашр шудан беҳтариноша нашр дар қатори китобҳои шумо ба фурӯш рафт. Ман чаро намегӯям? Чун имрӯз дар Тоҷикистон аз ҳама китобҳое ки серфурӯш меравад китобҳои шумо аст дар қатори он нависандаҳо, шоиру олимон. Мо бояд эътироф кунем. Инки касе ба ин мухолиф аст, назарҳои дигар дорад, фикри вай аст. Вале китобҳои шумо ира эътироф бояд кард ки фурӯш зиёд меравад. Вале имрӯз як нависандаи ба қуввати мо китоб менависад, ҳамагӣ 200 дона фурӯхта метавонад, оё метавонад ё наметавонад. Шумо чаро дар ҳамин дарсҳо, фикрҳое ки доред ва ин қадар муваффақед дар самти китоб ҷалб намекунед олимоу донишмандоро дар бари шумо ино таблиғ шаванд, китобҳошон пеш равад? Дута савол додед як бора, ҳар душ ман ҷавоб додам дар кор. Якум саволтон бо ки чӣ вақт дигар соҳибкорҳо, дигар бизнесменҳо ҳамин корро намекунанд? Чӣ вақт ки во китобхондагӣ нестанд? Ва ё ҳозир баре ки одам китоб хонду мазмунаш ба ки дарк кард, баъд ҳис мекунанд. Я вай бизнесмене ки ҳозир шумо гуфтед, мумкин ки ҳозир бозор холе буд, капитал доштан, ресурс доштан, маҳсулотро оварда фурӯхтан гирифтан, аста даромад сохтан, гумон мекунанд ки вай бизнеса фаҳмидан. гумон мекунанд ки вай ин ба вай зарурият нест. Мумкин ки шумо ҳамин хел бизнесмено қати вохӯрдед, барои ҳамин хел мумкин назарият пайдо кардед. Не ки ман бизнесмено медонам ки дар асл бизнесмен вайҳо беҳад бисёр китоб мехонанд. Беҳад дар ҳамин Тоҷикистон шогирдҳои ман ҳастанд, беҳад китоб бисёр мехонанд. Ман рости гам як чанда шогирдҳои хубам медонам. Ман мисол ҳамин Симбо компания аст. Семечко дига чизҳои мура. ҳамино ба ҳисоби китоб қати ман шинос шуданд. Бо як чанда бачаҳо медонам ки ҳамино китобҳои мана хонда ба қати ман робари пайкаро, ман ҳамин дига ақиқатилло, ҳамино китобҳои мана хонда ба ман қати вохӯрданд. Пеш аз ин китоб, значит во мехонанд ко. Ҳаст одамое ки намехонанд, ҳаст одамое ки мехонанд. Анакун ин ҳамон бизнесменое мехонад ки мехоҳад ки бизнесаш 100-солаҳо, 1000-солаҳо кор кунад. Компания 1000 сол кор кардан метод. Ман медонам Япония ба компания калонтарина ки 1700 сола зиндагӣ дорад. Строительная компания. Ман медонам компания ки гостиничный комплекс 1350 сол кор карда истодааст. Ё 1450 дар Япония. Значит ин философия, ин дунё таҷриба ҳаст, ин мешавад ин корро кардан. Ина кардан дар кор. Барои ама ман мисол, ана ин дуюм саволе ки додед ки чӣ ба дигар олимои дигар во мисол ман беҳад одами банд ҳастам. Одаме ки дид ки қати ман ҳамкорӣ кардам, бояд худаш талош кунад. Ман талош карда ҳамин ҷо нигоҳ кунед. Барое ки ман бозори китобам созам дар Америка, дар дигар ҷо, ман рафтам дар Американстон қати китоб навистам. Американстон қати хароҷот кардам, расход кардам, меҳнат кардам. Ин қоидаш ҳамин. Ҳозир китобҳои ман дар Корея тарҷума шуда истанд, эронӣ шуда истанд, турсӣ шуда истанд. Одам бояд ки ҳаракат кунад. Ин меҳнаташ аст. Ин меҳнаташ аст. Вақте ки шумо меҳнат кардед, ина пеш ба бурдантон дар кор аст. Ана ҳозир китоб вақт инҷо мо хонаи дониш дорем, хонаи дониш. Кадом олиме ки китоб менависад, китоби ҳавай дар ҳақиқат дар ҳамин ҷомеа дар кор аст, биёд хонаи дониши мо ба. Ман мисол ҳол гуфта истам ки биёд хонаи дониши мо ба, биёд коргарои ман ба гуфт ки ман хеле китоб дорам. Мо хонаи дониш ба худумон дастгирӣ карда қабати китоб монда пеш ба бурдан мегирем.
ва вай ман медонам ки бисёр одаме ки китоб менависанд ва ё ҳамон диққаташу вақташа китоба ки додагӣ ҳаст вай ба мисол дигар соҳаба вақташ кам аст ва ҳамин барам баъзе вай хароҷот талаб мекунад бечоро баъзеш хароҷот талаб пошондану ва пешбарӣ кардан надоранд ин корба мо дастгирӣ мекунем омада хонаи дониш ба омада гап зан чи ба мо хонаи дониш ба ба ғайр аз китобҳои худам мумкин ки як 5 10 дигар китобҳои дигар олимои дунёе ки мисол ёрдам кардану ман дидам чӣ хел результат метавонам ба тоҷикба тарҷума кардаги ҳастем тоҷикба тарҷума кардем чи ба халқ ба дастрас шавад халқ ба дастрас шавад гуфта бубинед шумо гуфтед ба амрико меред ва кишварҳои зиёд сафар мекунед ман манзурам чаро аз ин адабиёт гуфтам вақте ки саймурод давлат дар як дарсаш дар як чорабинӣ дар як ҳамоиши калон мегӯяд ки шумо масалан гулистон хонед ва хоҳ-нохоҳ 100 нафар 50 нафар бозори китоб мерезанд ва ин китобро мехонанд. Манзур ман аз таблиғи адабиёт ин аст. Шумо дар ҳамин таҷрибаи барнома дидем вақте роҳбар як бонка даъват мекунем, як соҳибкори муваффақ, як шахсията, он мебояд мегӯяд шумо ҳамин китобе ки ҳатто 10 сол харидор надоред, мегӯяд ҳамин китобро харед, баъд мардум ба самти китоб меоранд. Оё шумо ният надоред ки ҳамин гуна таблиғотҳо ҳам бикунед барои андеша ва адабиёти китоб? ин аз 2009 аст карда истодем. Аз 2009 аст кардем. Ман акун камтатар гап мезадам дар бораи адабиётамо дар бораи чӣ ба ки ҳаме мактабҳомо дар ин бора гап мезананд. Ҳаме мисол олимомо гап мезананд. Ҳаме барномаҳои телевизионӣ дар ҳамин бора гап мезананд. Ман чизе пешбарӣ мекунам. Ман бигӯед ки кадом технология қатъи гисроғо насохтанд. Дидед чӣ ба ки мактаби меравӣ ҳеҷ ки ёд наметиҳад. Ман бигӯед ки гоки айне ки сохт. Ман бигӯед ки ҳамин алюмин заводи ҳамин вақт чӣ сабабгор шуду ба кадом мақсад сохтан алюмин регара. Ман бигӯед ки ҳамин рӯз ба мисол ҳамин рӯз ба чӣ сабабҳои асосӣ ҳаст ки мисол 33% ме 34% халқи Тоҷикистон мисол международный вай ҳамчун камбағал мебарорад. Чӣ кор кардан дар кор ки даромади миёнаи сатҳи зиндагии мардум зиёдтар шавад. Мисол ман менагӯед самак айёр мурду рафт. Диққат кунед гапи мана. Вай уже хондан дар кор. Неки во фаҳмиш одама беҳад зур ёрдам мекунад. Вая итак халқамо карданай. Ин ҳар душ як ҷоя кардан. Шумо як дастқати қуввататун намерасад. Ду дастқат бо қавон аст. Шумо ҳар душ як ҷоя пешбарӣ. Кум китобе ки ман нависта будам ман ва пул буд. Яи денги. Мана ин ҳо тоҷикиш буромадаст ин хел. Ман ҳамин китоба ман 12 бор навистам 7 сол. 7 сол. Мани ҳа. Нигоҳ кунед я. Ман китоба 12 бор навистам 7 сол. Як бор навистам як 100 саҳифаша печат карда додам одама гуфтам ҳамина хонд ҳар якташа пурсидам як 20 одам ба додам 100 саҳифа гуфтам чӣ фаҳмидӣ гуфт ки китоби зуру ҳечи нафаҳмидам значит содда кардан дар кор намон забони мардум фаҳм буданаш дар кор ки ҳар як таксист аст аробакаш аст мисол гӯем продавец аст ҳар як боғбоне фаҳмад ҳама фаҳмад вақте ки чӣ қадар адабӣ карда мо гап мезанем ин нишонаи оне дорад ки мо мушкили сохта мегирем худамо забони телевизион забони китоб аз халқ дур шудан гирад китобхон кам шудан мегирад садруди айни забонаш вая паҳн кардан дар кор забони садруди айни забони беҳад фаҳмои оддӣ ҳаст агар хонда бинед ана ҳамон забон буданаш дар кор вақте ки ман якум бор ҳамин 100 саҳифа нависта додам хай ман китобам руси қати навистам ба кадом мақсад чунки ки медонам тоҷикӣ қати нависам рамки Тоҷикистон мемонад руси қати нависам ки дунё ба паншад баъд гашта нигоҳ кунам ина мепурсам нафаҳмида мегӯд ва мепурсам ҳамин хел ман 12 бор кардагӣ 12 бор бо як бор дигар нависта додам мақсади ман чӣ буд китобе нависам ки одам хонаду ҳамин аҷоҷ китоба монд рафта амал кунад ин хел не ки шишта хурсанд гап зана гуфт ки медонӣ ман ин китоби зур буда ин хел не бо хотирам бигӯям панҷум бор шашум бор 5-6 кас ба додам пурсидам гуфтам чӣ хел китоб дигар одамо буда ҳар хел одам гуфтам чӣ хел гуфт ки ҳамин дарунам ба хоҳиш ҳаст мотиватсия ҳамин кора кунам неки намедонам аз чӣ сар кунам аҳа значит кам буди шай ман 12 бор ҳамин китоб переписат кардам 7 сол кор кардам бола ин китоб ҳамин китобам саме популярни шуд ин китоб 1 миллион 1,5 миллион фурӯхта зиёд шудагиа чӣ ба аз сабабе ки ҳамин касе хонад ҳамин китоба гирифта рафта амал мекунад хуҷанд ба якта занак смичка мефурӯшанд ман дидагӣ не якон шогирдом кадом ҳамин борда пеши мо газет мефурӯштанд смичка мефурӯштанд баъд борда гуфтааст ки ҳамун дастхатта додагӣ як 100-200 саҳифа апа ҳамин хоне ин гапам 2007 2006 2008 апа ҳамин хоне ва знак хондиану ва гуфтам майлаш ва вай ба печаткаи принтер ба баъд аз ягон 6 моҳ 7 моҳ ё 1 солаш мехилаш вай бача мебиёд мегӯяд ки апаҷон хондед ҳава чӣ ман акума анализ кардам дар кор шогирдом ёрдам мекунад вай маълума мегӯям ки ҳамин китобот аҷоиб ман рӯзе ки ҳамин хондам пул ҷамъкунӣ сар кардам
пули ҳаҷравӣ ман ҷамъ кардам. Барака ёбад ҳама одаме ки ҳамин китобо нависта. вақте ки ҳамин чизо омад манба, одами оддӣ ин кора кардана сар кард, ман фаҳмидам китоб уже омад ҷошба, уже ва тиражба додан дар кун. Барои ҳамон касе ки мехоҳад ки китоб нависад, чӣ қадар вай мушкил фаҳм кунад, вай китобаш ҳеҷ ки намехарад, мемонад полкаба. Чибаки китоба ҳамин хел навистан дар корае ки дар мурури замон 1000 сол пас, 100 сол пас, 200 сол пас замона дига мешад, фаҳмиши мардум дига ҳамин як забони дастраси қати буданаш дар кор ки сарфи назар вай одами маълумотдора бемаълумо ҳавай вай фаҳмад. пеш аз оне ки дар ин барномаро хулоса кунам, суоли дига мехоҳам дар ҳамин замина барои шумо гуфтам. дар ҷаҳони муосир чи дар ғарб, чи дар амрико, чи дар эрон, хуб ин гуна китобҳо ҳастанд, вале сатҳи маърифати мардум оҳиста оҳиста боло бурдан дар кор аст. Яъне агар мо бигӯем ҳамеша дар сатҳи мардум қишри поёнӣ истем, фарҳангмон ҳам нузул мекунад, забонмон ҳам нузул мекунад, ҳама ба таҳ меравад. Намешад ки мо оҳиста оҳиста шумо як чизи оддитар бо каме қавитар ҳамин ҷомеаро бибарем аз паси ҳамин китобҳои шумо. Сухантон гапатон рост. Не ки ҳозир ҳамон хел нест ки охе. Ҳозир медонед ранге ками зинапой ҳаст ку слишком баланд. Вай мардуми оддӣ инҷиба, мардуми ва хо слишком дур. Мо бояд ки аинҷи сар кунем. Ман хел қадам ба қадам, қадам ба қадам, қадам ба қадам. Баъд вай ба мерад мисол 100 сол ба. Ба мисол ҷамъияти ояндае ки мебиёд, ҳам ба мерад. Не ки агар ки мо ҳозир ман инҷа бигӯем, ин мардуми оддӣ худаш намефаҳмад, на барномаи шумо мефаҳмад, на баромадатона мефаҳмад, на мисол китоба вай китоба гирифт ки як саҳифа хон ки нафаҳмид, дига намехонад. Вай китоб мемонад мерад просто. Барои барномаи китобхон, барои аудиториямо, барои андешамандон ин барнома чӣ тавсияҳо доред, чӣ гуфтаниҳо доред, то мо битавонем дар Тоҷикистон, дар кишвар як мавҷи китобхонӣ, як мавҷи китобхониро ба вуҷуд биёрем, то мардум пеш аз хондани китоб ба андеша кардан, ба тафаккур кардан водор шавад. Ва дар қатори китобҳои шумо ҳамаи китоби дунёро бихонем, фалсафа бихонанд, сиёсат бихонанд, адабиёт бихонанд. Шумо ба унвони як нафари муваффақ чӣ тавсияҳо доред ба бинандаи барномаи? Якум мо мақсад гузаштагӣ ҳастем ки дар тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистон 100 та хонаи дониш мекунем. Хонаи дониш ҳамин миссияш чиай, мақсадаш чиай? Ба сабаби китоб тақдири миллат ба таъсир расондан, фаҳмиши мардум ба ҳамин илми дунёя дастрас кардан. Чунки мисол баъзе одам пул надорад равад хонад Англия, Америка, не ки ба сабаби китоб ҳамон фикру фаҳмиши замонавия дастрас кардан метод, роҳи арзонтар қати. Ва хонаи дониш ҳамин хел ҷо мешавад ки одам мебиёд, метавонад ки биёд шинад бепул хонда равад. Просто бепул омада хонда рафтан мегирад. Не дар корашад харад, хай пулаш доданаш дар кор. Чунки система кор карданаш дар кор. Мо дута душанбе ба кардем 3 сол пеш аз ин, аста ман карда истодиям. 100 та мо мекунем. Ҳар як районҳои дурдаст ба ҳар як ҷо мо ин кора аста худо хоҳад бо ордами худо мекунем. Якумин коре ки гуфтани ҳастам ман ин. Шумо донед ки тамом гӯшаҳои канори Тоҷикистон се равно ин чӣ мешад. Ин зарур чи, ин дар кор чи и так далее. Унҷо ба ҳама соҳа ба китобаш ҳай. Биология бам ҳаст, мисол асоби табиат бам ҳаст, асоби медицина бам, то есть фанҳо бам ҳаст, худи вай бам ҳаст, соҳибкорӣ бам ҳаст, сиёсат бам ҳаст, тамоми шахсият бам ҳаст, ки ҳар як одам дар кориша ёбад. Дар кориша адабиёти классики хутомо ҳаст, ҳама чи ҳаст. Мисол гӯем. Дуюм чизе ки ман мегӯям, то мардум китобхон нашад, ин ҷамъият дига намешад. Чунки мо мутахассис намеёбем ки корхона созем. Одами коргаро мебиёд мегӯяд мана кор багиред, хай бачам чӣ кора кардан метавӣ? Фақат чизе метод кори сиё кардан, бар биёр мон ин хел. Не ки мо бояд ки одам мардума моя именно творческое мышление мо мегӯем, ин як чизи нава сохтана ёд гирад. Креативное мышление, як чизе ки чизи набудагия пайдо кардана ёд гирад. Ин фақат ба сабаби китобхонӣ мешавад, дига чиз дига хати намешавад. Сеюмин ки ҳар рӯз 1 соат китоб хонад, ҳар рӯз. Ҳамин китоби ман мифтагим сар кунад, стратегия мышления Багати Бени, ин тарзи фикронаи мардуми камбағал ва сарватманд. Агар ҳамин китоби мана хонд ку ва майни сараш кушода мешавад, зеҳнаш кушода мешавад, ҳамин адабиётҳои мо тамоман дига хел мефаҳмад. Чунки вай фаҳмишаш дига мешавад. Одам фаҳмишаш, чашми одам ҳамон чизе дида метавонад ки фаҳмишаш ба бошад. Чорум чизе ки ман мегӯям, ҳар як илме ки мегиред ва шумо бояд ки ҳаёттун ба бале истифода баред. Агар ки ҳамин илма гиреду истифода набаред, вай бефоида. Вай бефоида, тамоман бефоида. Вай сарфи назар дар бораи ғазалиёт аст, дар бораи адабиёт аст, дар бораи технология аст, дар бораи чизе ки ҳамон илм мегиред ки шумо ба зарури ай. Чунки ин дунё бозе илм беҳад бисёр, китобам беҳад бисёр. Ҳамон китоб бехонед ки шумо ҳаётатун ба истифода кардан тоед. Общи чизо дар кор нест уже. Вай общи чиза ман фаҳмам, общи чиза донам, сифати умртун ба таъсираш намерасад. ҳамон чизе бояд шумо донед, ҳамон ҳунарро ёд гиред ки ҳаётатун ба таъсираш расад.
این به حد ضروری چی من این چیز کردن در کار پنجمی چیزی که من گفتنی بودم در تمام مکتب میانه و در تمام همین وسا و در تمام جو من گفتنی بودم که در برای مکتب میانه اخورده حرکت کردن که در برابر ادبیات‌های کلاسیک که میخونیم انا همین چیزایی که مثلا امروزه برای خلق ما ضروریت دارد همین چیزا بودنش در کار من مثلا تجربه ما اینا کیس میگیم تجربه چه خیلی فرماهای کلان ساخته شد چه خیلی مثال من میگم آلومینی زواد ساخته شد چه خیلی گوک اینه ساخته شد چه خیلی طلا زواد پنجکن ساخته شد چه خیلی همین راه ساختن همین راهی که خاص است تونلا چندین سال نبود که همین تونل چه خیلی ساختن چه خیلی من مثلا قهرمان مهنت بودن مثال همون کلخوزهای پیشتر از چی سبب چی به همین کلخوزها تونستن همون قهرمان مهنت SSR شدن مثال همینا چه خیلی بودجه داشتن همینا چه خیلی کردگی بودن همین من کامبینات شیرین دوشنبه چه خیلی ساخته شده بود ما باید که مردم ما کودکی یاد تیم چه خیلی ارگانیزاسیا ساختن چه باید به این زندگی پیش نمیره برابر که همین مثال من نمیگم که شیر یا نتیک و یا تیک برابر باید نه که برابر باید من این مکتب میونه بودنش ضرور پروگرام مکتبی میونه به این به حد بودنش ضرور من مثلا این که شدن گرفت اخوردش مثال نگاه کنید برای چی همین مردم تاجیک شیر میدونن چه که اخورده گوش کرده میبرن اگر که همین هم اخورده مکتب میونه باشد یک کس آرزو میکند که گاستینسا سازم یک کس آرزو میکند که فرما سازم یک کس آرزو زاود کنم یک کس گاز سازم وای کلون که شد از 50 وای دو تاش میکند که آخه در مکتب دعوا باشد در کارخانه ها یا در مکتب های عالی هر هفته همین تحلیل ادبیات فرهنگ تاجیک البته موندن در کار هر هفته من همین از کماندوی خودم دیدم که آخه ما هر هفته می کماندوی خودم اینجا بام دیگه دولت‌ها بام هر هفته روز شنبه 2 ساعت ما فقط پوبلیچنی چتینی داریم پوبلیچنی چتینی گفتم ما چیزی میگیم این کتابخانه کشاده هر یک کماندی من کتاب میخوند هر یک تاش صحیح خودش به 20 minut 30 minut بعد برام میکنن مثلا مقصد چی میگه همین کتاب مقصد اساسی کتاب چیه 5 تا چیزی که همین کتاب من گرفتم همین 5 تا چی چیزی شما کارخونه با وینیدریک میکنیم فهمیدن маркетолог در برای مارکتینگ میگه продавец در برای مثلا عدل продажа میگه менеджмент در برای менеджмент میگه استراتژی در برای استراتژی میگه انا یک دیگهش در برای فلسفه کمپانی ما میگه ما انا میخل کرده من خلاصه کردم که کمانده های ما همون کمپانی هم که همین کارا ما کردیم پوبلیچنی چتینی همین کمانده ما سه چی گم شد یکم گم شد چی سپلیت نه این بین یک دیگر غیبت و گپای خم گم شد تماما گم شد недовольство یک دیگر به بخیلی تماما گم شد دوم چیزی که شد کمان دوخ پیدا شد همه خیلی کمان دوخ پیدا شد که اولا звездная команда پیدا شد آدم اومده کار کردن به هوس میکنه در اون کماندی ما چی با که اینجا فقط درباره پیشروی گم میزنید شما گفتید که ما میخوایم که از وی معنوی براریم گپتون بله همین کاری که من کرده استودم در مدت مثال از سال 2009 شما یکونیم سال کردیم ما 2009 کرده استودیم ما مردم از غلامی ذهنی برآوردنیم از غلامی روحی چون که آدم تاف فکرانش دیگر نشد حیاتش به دیگرگونی پیدا نمیشد وقتی که اول اینجا دیگر شد با است حیاتش مضمون پیدا میکند حیات آدم وقتی که حیاتش به مضمون پیدا شد است اقتصادیاتش هم دیگر شدن میگرد هنرش انکشاف میتید خداوند هنر دادگی هر یک انسان با هوا انکشاف داده یک رزولتات خوب میبره همون حیات گفته ما چیزی میگیم همون چیزی نبودگی ساختن یک جای شده یک چیزی سازد که نباشد انا همون ما در نظر داریم برای همون انا مکتب ما همین کتابخانه دانش و من این چیزای کردگی ما از غلامی ذهنی برآوردن مردم چون که بسیار آدما چه خیلی که آرزو میکنند زندگی کرده استودگیش نه و حاضر چه خیلی که میتود همون خیلی زندگی کرده استوده آرزوش دیگه تواناییش دیگه در اصل دیگه شده استوده ما مقصد ما که حیات یک بار میبیاد آدم و ممکن نه که عمر هم تو گرزونی ممکن نیست چون که شما با دیگر شانس نیست دوبل دیوان نمیشه تشکر زیاد و همون گونه که سامرود الف در این برنامه اشتراک کردن زندگی همین گونه آمدن و همین گونه رفتن نیست و خداوند هم در قرآن میگوید که شما گمان میکنید که شما رو بیهوده خلق کردیم و بازگشت شما به سوی ما نیست یعنی شما باید همین خیلی اندیشه کنید که هیچ کس در این دنیا بیهوده خلق نشده است و هر یک نفر همون که در برنامه اشاره شد باید به قدر زندگیش برسد و دیگرگونی رو در زندگیش وارد کنه و بدوند که همچون انسان ارزش عالی‌ترین و زندگی خوبترین رو در این دنیا سزاوار است همون گونه که مولانا میگوید ای برادر تو همان اندیشه ما باقی هم استخوان و ریشه این برنامه کتابخوان بود تا برنامه آینده در حفظ و پناه خدا باشه